дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими тантанавии ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор гардид. Дар рафти чорабинии ғолибони озмун дар ҳузури ҳайати ҳакамон ва намояндагони ҳукумати мамлакат бо мукофотҳо қадрдонӣ гардиданд. ба даст овардани ғолибият дар даври ниҳоӣ масъулияти моро бештар мекунад ва моро водор месозад ки болои худ бештар кор кунем, бештар тамрин кунем ва ин ниҳояти кор нест, балки боз ҳам дониши худро, малакаи худро, ҳунари худро бештар кунем ва ин ҳам аз он даст медиҳад ки адабиёти бештар мутолиа созем, китоби бештар мутолиа созем. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст дар 5 намина: адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон ва шоирӣ гузаронида шуда намояндагони синну соли гуногун дар он иштирок доштанд. бояд гуфт ки озмуни имсола аз солҳои қаблӣ фарқ дошта наминаҳо ба 4 гурӯҳ: хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, аспирантону докторантон ва ходимони илмӣ ва адабии муассисаҳои илмию эҷодӣ ва омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун ҷудо гардида теъдоди ҷойҳо барои ғолибон ҷойи 1 нафар ва ҷойҳои 2 ва 3 дунафарӣ муайян гардида буд. طبق طلبات نظامنامه آزمون شرکت ورزیدم در بخش ایجاد نظم و نثر و پیشنهاد نمودم 1 پوست، 1 دراما، 2 اسه و 5 حکایه. خوشبختانه اعضایان حکمان نمونه نثری مرا خوش پذیرفتند و غالبیت را لایق دانستند. даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз 2 декабри соли ҷорӣ оғоз шуда то 15 декабр идома ёфт. ғолибон тавассути барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ эълон ва бо ҷоизаҳо қадрдонӣ шуданд.